салом дӯстон, ба канали мо хуш омадед. дар видео лайк гузоред ва мо видеои имрӯза омода кардаамонро пешкашатон менамоем. бояд гуфт ки спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали либосҳои мардона мебошад ки сифаташон олӣ ва нархашон дастрас мебошанд. либосу пойафзолҳо аз Туркия, Доғистон ва тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон доставка карда мешаванд. ёдрас мешавем ки либосҳои ин канал аз дигар каналҳо куллан фарқ мекунад. худи ҳозир дар омада овона шавед ва шояд либосҳои болидаатонро аз он ҷо биёбед. силка дар комментария ва ё ба ватсапи рӯи экран буда нависед. осимхон раҳмонов дар даври аввал рақибашро бисёр моҳирона нокаут кард. дирӯз дар мусобиқаи SAX 75 дар Москав муҳориба байни ҷанговари тоҷик осимхон раҳмонов бар зидди варзишгари бразилиягӣ Уолтер Прейра баргузор шуд. ин муҳориба барои 3 давр пешбинӣ шуда буд, аммо то ба охири вақт ҷудошавӣ давом накард. аллакай дар даври аввал раҳмонов рақибро бо як маҳорати мушзании хуб нокаут кард. ҳамин тариқ осимхон раҳмонов дар карьераи профессионалии худ дар ММА 14-ум ғолибиятро ба даст овард. Уолтер Прейра ҳоло 17 ғалаба ва 10 мағлубият дорад. пас аз ғолибият осимхон ба назди президенти созмони SAA Маирбек Хасиев омада орзуи деринаашро гуфт ва довталаби бонусии шомро талаб кард. инчунин осимхон чунин гуфт: томаш дек, ман туро интизорам. рӯзашро гӯед: алҳамдулиллоҳ, ман хубам. шояд ҳафтаи оянда дар Уфа биҷангам. ба ман илтимос рақиб диҳед. дар ҳақиқат ҳам осимхон бисёр як муҳорибаи ҷолиб нишон дод ва мо низ ӯро бо ин ғолибият табрик мекунем. қаҳрамони олимпии ҷопон Юи Сусаки дар Кавказ меҳмон буд ва бо ҷанговари тоҷик дар UFC Муҳаммад Наимов вохӯрд. муҳаммад Наимов ба ӯ сарпӯши миллии тоҷикиро туҳфа кард. Андрей Анатов менависад ки қаҳрамони олимпии Юи Сусаки аз мулоқот бо беҳтарин варзишгари боистеъдоди UFC Муҳаммад Наимов хело хушҳол шуд. дӯстони азиз, мерасем дар инҷо ба фарҷом. то видеои навбатӣ шуд ва пирӯз бимонед.